одатан картошкаи баҳориро лӯндаҳои калонашро пеш аз шинондан, яъне 10-15 рӯз пеш лӯндаҳои калонашро бурида то рӯйпӯшидани он нигоҳ медоранд. пас аз он картошкаро мешинонанд. аммо баъзан ҳолатҳо мешаванд ки картошкаи тухмиро дер гирифта овардагӣ, барои ҳамин мо он лӯндаҳои картошкаро агар бурида шинонем бе истифодаи хокистар, онҳо ба тезӣ пӯсиданаш мумкин аст. барои напӯсидани картошка мо холкаи хокистарро истифода мебарем. холкаи хокистар ҳамчун фунгитсид ин ба картошка аҳамият дорад. барои он хокистар напӯсидани картошкаро ва безараркунӣ аз касалиҳо эмин медорад. мана мо картошкаро ба ду қисм тақсим кардем, яъне бо чашмакҳо, аз ду тараф ҳам чашмакҳо ҳаст аст. акнун мо ин тақсим кардагии картошкаро, тарафи буридагии картошкаро ба холкаи хокистар мемолем, пас онро ба қуттиҳо ҷой карда барои шинондан тайёр мекунем. картошкаҳои бо холкаи хокистар тар карда ин аллакай барои кишт кардан тайёр аст. мо метавонем ин картошкаҳоро бурида шинонем. аҳамияти он дар он аст ки картошкаҳое ки бо хокистар тар карда ин болои буридаи ҷои картошкаро рӯйпӯш мекунад ва аз касалӣ ҳам аз намнокии замин нигоҳ медорад. дар ин ҳолат картошкаҳо намепӯсад.